салом алайкум бародаро, ҳама касо созем хубен. Бародараҷоно, инҷа видеомо дар бораи боти Harry Coin меравад. Ин бот бародаро ранги таплкай, яъне ранги хамстер ва дигар таплкай, не ки ида автоматӣ сум дар балансо меяд ва шумо метавонед ҷошида вивед кунед бародаро, тон вивед кунед. Хеле десем бародаро, ина баланси ман як-ду соат пеш ида дуромадам. Эксерсайз кардам бародаро, ина балансам. Хеле десем бода чӣ мекунед? Ина хеле тапак мекунед, инҷа лимит дорад таплка, ина хеле меҷихи лимит дорад бародаро барои тапак кардан. Ина ҳоли ман ҳамаи таплкаҳома задам, ина ҳоли 30 хеле ҳами тангаи ҳами бота дорам ки $1.52 мешавад. Бародараҷоно, инҷа шумо чӣ намуд бо кор кардан метавонед? Инҷа калиса фортуна дорам бародаро. Ина нигоҳ кунед. Инҷа get luck меҷиқи худаш автоматӣ то мехӯрад. Ина нигоҳ кунед. Инҷа фақат без вложения медорем бародаро, касе дамо кунад бидура кор кунад. Ина 10 лак ҳам хеле коини худаш дод. Бояд бор дигар тош метем. Ина балансам 40 буд, 40 шид бародаро, дидесен. Натав доде 30 лак дод, ина дидем. Балансам $73.52 шид бародаро. Боз дар ин бот чӣ хеле кор кардан метавонем бародаро? Инҷа тапса меҷиқем. Ина бародаро, инами Harry Coin Ambassador клуб да медрой. Старт мекунем код. Ради вас, что вы хотите стать частью закрытого клуба деревянной позиции силикон. Инҷа дуромадем старт кардем бародаро. Бо дигим гӯш намедорем бародаро. Join variation мега. Ина мида бидорем мега старт кунем бародаро. Ишта медорем старт мекунем. ишам ягон тапалка ҳам хеле ранги худша. Конфирм мекунем. ва айша медорем бародаро, чека меҷиқем худаш бояд афта ина 20 коини дигам дод бародаро. Мем хеле заданиёшона бидорем иҷро кардан бигирем ва коинҳоро ба даст биёрем бародаро. Ва ина инҷа да ина инҷа чанд коини бародаро мешавад. худаш ин бот автоматӣ обмен мекунад ба тон. Шумо метавонед тон вивед кунед бародаро. Бо инҷа чӣ дорад буст. ина мега 10 бор ҳамин калиса фортуна дар як рӯз тобте 0.5 тон метанта. ина яти дигаш бародаро. инҷа ҳар 2 соат пас медорой 6 коин мети бародаро. ва далши айни 6 коин мети бародаро ба коинотона ба тон алиш мекунанд ва шумо метавонед тонтона вивед кунед бародаро. айҷа ина виведаш хеле осон аст бародаро. ина инҷа меҷиқем. я ҳам метавонед депозит кунед, ҳам метавонед ина бигиред. сумта минимали 0.1 тон аст бародаро. дар муддати 30 минут ё 24 соат сумтон меям мегзарад. ина иба дар бораи сайт бародаро. ин бот бидорен ҳама каса кор кунед ва суматона вивед кунед. боқи дар панои Аллоҳ бошед. проектҳои наваш дида кунед бародаро.